از باغسار، از ذوق گلکار، از این سرزمین همیشه بهار، از رادیوی تاجیکستان برنامه خورم دیار. خورم دیار. боиси хушнудист ки дар баробари ба даст овардани истиқлоли давлатӣ нуру зиё, меҳру вафо, ободию озодӣ, ҳамфикрию ҳамзистӣ ва осоиштагию абадиятро ба мардуми тоҷик ва тоҷикистони азиз гиромӣ дошт. истиқлол шиносномаи ҳастии давлат, комилҳуқуқӣ ва соҳибихтиёрӣ, низоми давлатдорӣ ва бузургии миллат аст ки сиёсати дохилию хориҷӣ, иқтисодӣ, вазъияти иҷтимоиву фарҳангии миллатро ривоҷу равнақ медиҳад. истиқлол рамзи соҳибдавлатӣ ва ватандории миллати сарбаланду мутамаддини тоҷик аст, ки номаи тақдирашро ба дасти хеш навишта, роҳу равиши хоса ва мақому мавқеи муносибро дар ҷомеаи ҷаҳонӣ пайдо карда, набзи ин хуррамдиёри моро бо набзи сайёра ҳамсадо месозад. дуруд сомиёни азиз, барномаи навбатии хуррамдиёр аз пешниҳодатон аз радиои тоҷикистон. дар ин барнома мо хостем аз ободиҳову сарсабзиҳои яке аз боғҳои шаҳри душанбе, боғи Ирам қисса намоем. бахши чанд далел. боғи марказии ботаникии тоҷикистон ки то соли 2007 боғи ботаникии душанбе унвон дошт ва акнун номи боғи Ирамро ба худ гирифтааст. дар шимолу шарқи Душанбе, дар соҳили чапи дарёи Варзоб ва дар баландии 830 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шудааст. боғи ботаникии Душанбе соли 1933 бо ташаббуси Феченко дар масоҳати 34 гектар таъсис шуда буд. даромадгоҳи марказии боғ ба кӯчаи Самад Ғанӣ рӯбарӯ мешавад, ки дар ҳамсоягии он донишгоҳи тиббӣ ба номи Абуалӣ ибни Сино ва сафорати ҷумҳурии мардумии Чин воқеъ аст. дар боғ барои меҳмонони дохиливу хориҷӣ экскурсияҳо ташкил карда мешаванд. соли 2001 бо қарори ҳукумати шаҳр номи боғ ба боғи Ирам табдил дода шуд, ки бо иваз шудани ном мафҳуми боғ низ тағйир ёфт ва ҳоло он як боғи ҷамъиятӣ мебошаду меҳмонони зиёд ба ин ҷо ташриф меоваранд. боғи Ирам дорои дарахтони бисёрсолаи хориҷист ва он баръакси дигар боғҳо ба минтақаҳо чунин тақсим шудааст: осиёи миёна, баҳри миёназамин ва осиёи шарқӣ. боғи мазкур аз боғҳои дарозумртарини пойтахт буда, аз соли 1933 инҷониб побарҷост. аслан боғи Ирам ё худ боғи ботаникии собиқ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе воқеъ буда, дар тарафи шарқи шимолии пойтахт қарор дорад. масоҳати боғ ба 40 гектар мерасад. даромадгоҳи марказии боғ аз шарқ ҷойгир аст. кӯчабоғ ба сӯи гармхонаи шишагӣ кушода мешавад, ки аз он хиёбонҳо ва пайроҳаҳои боғи Ирам сарчашма мегиранду ба гӯшаҳои дигар тақсим мешаванд. гармхонаи шишагӣ конусшакл дар охири хиёбони марказии боғ ҷойгир аст. боғи ботаникиро дар миёнаи соли 1933 дар Сталинобод профессор Феченко, ки дар ин давра дар соҳаи ботаникаи базаи Тоҷикистони Академияи фанҳои СССР роҳбар буд, ба нақша гирифта бо қарори ҳукумати Тоҷикистони ҳамон вақта кушода мешавад. зебогии ҳар як боғ дар қадами аввал аз гулҳо вобастагӣ дорад. гулҳо бо зебогию тароваташон ҳамеша боғро ором медиҳанд. дарахтони ҳудудҳои боғ аз минтақаҳои гуногуни дунё оварда мешаванд. баъди ташкил ёфтани Академияи илмҳои Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистон дар соли 1951 дар ҳудуди боғ дар солҳои 60 барои Институти ботаникаи Академияи илмҳои Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистон гармхонаҳо сохта шуданд. дар боғи ботаникӣ намунаҳои дарахту бутаҳои қариб тамоми гӯшаю канорҳои ҷаҳон мавҷуданд, ки бисёри онҳоро аллакай ба китоби сурх дохил карданд. соли 2007 дар тарафи шимолии боғ сохтусози мамнунгоҳи этнографии халқӣ дар ҳавои Кушод оғоз ёфт. дар ин ҷо хонаҳои анъанавии сокинони минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон сохта шуданд.
شنوندگان عزیز، این بود برنامه خرمدیار پیشنهادتان از رادیوی تاجیکستان. در تهیه برنامه سهم داشته محرر و راوی گنجینه رجبزاده، کارگردان برنامه جمعخانی مراد. تا برنامه‌های دیگر شاد و پیروز بمانید. خیر. قلب و جان من مهری وطن هست، قسم با نامی و سحری سخن هست. بود ما در وطن با هم برابر، چون نبض احساسی میهن در بدن. ما در وطن با هم برابر، چون نبض احساسی میهن در بدن هست. وطن دارم وطن اجازی من هست، بلند از معجزه تنها وطن هست. چیزی با منظره باشد وطن را، چی والا کوهش و دشت و دمن هست. مقدس این وطن را هست ناموس، به وصفش حرفی بس نیکو زدن هست. از نیاگان مقام است و فلک هست و چکن هست، نهانی بحر امنش جان فدا باد، کی سوگند از برای او زمن هست. وطن دارم وطن اجازی من